Хе. Нақс. Коро хуб ама ти саломат. Худи мегӯи адаруни. Нафаҳмидам кори тиям. Нафаҳмидам. Чӣ ма ту ба ягон бемор ми, ягон вабо дорам ми ман? Мегӯм яке вирус надошта бошӣ. Абала ҳазар. Корашон саломато хуб? Биё димоғи одама сезон диет. Чӣ ба? Нахоҳам қади одамам хел муомила кунам. Не, ами мегӯ ки охи саломатӣ соз охи. Меша соз саломатӣ. Тав надорӣ? Не. Шабат намегира нафас? Не. Ха гап несина. Сози дига коро хуба гуфта намешавад. Баъди корро кардам баъд бо дасту мешӯи, ян химикат кард якун. Охи пешгирӣ, ин новаста, хафа нашака. Ҳар як одам бояд ҳамин корро истифода кунад, гуфта намешавад охи як ягон. Тоҷиконро гум макун. Дӯст дорад гарм дар оғӯш гирифт. Э саломат бошӣ. Як бор салом, як бор. Ака, ин қимат чиз агар бо салом ки магар бо фусфус бизанӣ. Барои ин пут мешавад. Нест дига. Ин ҳами як шома буд, он рӯзи тапотоп шид ку, талхам кафи. Гуфтам, охири замон шид. Рафтам ҳамира 12 сомон харидем. Ан ҳами хел одамҳо кампирфелак мегӯянд. Воҳима бардошта мегӯянд. Ман гарантия метиҳам ту вирус дорӣ. Гап зан, гап зан. Не, чӣ дард дорӣ ки ту моро занг задӣ гуфтӣ биё, мо проблема дорем. Ма чӣ гуноҳ кардем ака? Ҳеҷ, чӣ проблема? Докторе ки мақсад дар тамоми рӯи дунё номи моро медонанд, моро мешиносанд ака. Дили ман хунук буд, бо ту хунуктар кардӣ. Чӣ ба? Як маска 3 сомон мефурӯшанд. Ин Тоҷикистон ба 3 сол намешавад гуфта. Мана маҳаллаи мо бемаска гаштааст, ягон бемор нест. Ҳама дар ҳамин тарафи шумоон. Ҳафт қават пешдагӣ боле меларзетонам хеле кадар. Дили ман аз ту хунук шуд. Ям доктора? Биёмане. Олмон бахондам, Италия бахондам. 7 сол дар Олмон хондам, дар пеши олимои амрикоӣ, дар пеши олимои хитоӣ хондам акамо. Э гӯш кун, сода, гӯш кун. Мана ин мардуми мо бемор мешаванд, куҷо мераванд? Ҳиндустон, Ҳиндустон. Э содаҳо, ҳамун ҳиндустониҳо дар ҳамин Тоҷикистон хонданд, ҳам ҷой рафта тавбат карда истодаанд. Маза намекунам ту. Ин як хат. Ин рақами якум, ман бисёр ҷаҳлам аст. Дуюм, мана чӣ гуфтӣ? Гуфтӣ а кампир ҷудо нашав? А кампир ҷудо нашав? Айб, айби пирон сола дид ба. Ман 80 ба даромадам, кампирам 75 ба. Гуфтам қатъи зиндагӣ кардан намешавад, умуман хоб кардан намешавад. Чӣ гуфтӣ? Мешавад, гуфтам намешавад. Рости гап, дарди манам фаҳметон ки ҳамин шаб шавад соат 12 шуд. Ман хоб мекунам, кампирам дароз мекунад. Вой миёнам дар кард, вой фишорам баланд шуд, вой паст шуд. Намемонад хоб. Мана як зани ҷавон гирифтам, гуфте тӯғри намегирад, тӯғри гирифт, зӯр. Ғам наметиҳад. Шаб ҳамин соати 9 шаб шуд, бечора буромада мерад, саҳар барвақт мебиёд. Дуюм факт, сеюм факт. Чӣ? Сеюм факт гуфтӣ ки аз шумо қатъи оилаи ҷавонатон кӯдак намешавад. Чанд солаӣ? 85. Гуфтам ку 150% ҳуҷайраот мурдагӣ намешавад охир. Не, зинда будааст. Чӣ ба? Якта дута анализ кардем ку, дидам ки якта дуташ базӯр меҷумад, зинда будааст. Чӣ шуд? Кӯдак шуд. Кӯдак шуд? Не может быть, не может быть ака. Может быть. Виҷдони солим. Ман гуфтам ки ман дар тамоми рӯи дунё хондам. Мо шуморо анализ кардам ба намун микроскопҳои замонавӣ. Ай шумо умуман гуфтам фарзанд намешавад. Не может быть ака. Может быть. Рафтем. Бинед ҷиянатона. Дутага шуд. Боз ман шумо як мисол мегӯм ака. Як мисол фақат чуқуртар фикр кунед. Аке дар хонаё че? Бобо. Чӣ? Гӯш ака. Мисол мегирам, мисол. Бо диққат гӯш кун. Шикорчӣ шикор меравад. Шикорчӣ шикор меравад мегӯ. Мо равад. Вақте ки шикор меравад дар даруни ҷангал, яке пешуш якта паланг мебирояд. Мон биро. Баъд шикорчӣ камона мегирад ки мебинад ба ҷои камон зонтик гирифтагиад. Зонтик. Баъд дига намедонад чӣ кор кунем. Паланг ки мепарад, ин шикорчӣ зонтика тарафи паланг кушода мекунад. Паланг мемирад. Не может быть. Не может быть. Чӣ ба? Аку нахост зонтикади паланг мурад. Мумкин ба фикри ман ягон тири дайдо омада задагӣ, паланг мурдагӣ. механди сода? Мана ман ҳамино дар назар дорам. Не может быть. Может быть. Не может быть. О, чӣ? Не может быть. Тамом. Болои сехта намака боя бори дига ҳамин чӣ ёдама хира Чӣ ба? Охир коронавирус. Ака, тамом як хушбахтӣ, ака. Дар тамоми рӯи дунё муқобили ҳамин коронавирус ягон ваксина наёфтанд. Лекин як ҷаҳон ташаккур, як ҷаҳон раҳмат ба ҳамин докторои мо, ки ёфтанд муқобили ҳамин коронавируса ваксинаша ёфтанд. Доктороне мардуми тоҷик ёфт. Мардуми оддӣ ёфт. Дар Германия наёфтанд, Франсияда наёфтанд, худи Хитойда наёфтанд, дар Англия наёфтанд, Мадагаскарда наёфтанд. Лекин мо мардуми Тоҷикистон муқобили коронавирус мо ваксина наёфтем. Ана хеле дар чӣ будаст? Мардуми оддӣ як ҷо меёфтанд, дар куҷо ёфтанд, чӣ хел ёфтанд? Охир, ака, орду рӯған коронавируса мекуштанд. Истон, нафаҳмидам, чӣ хела? Ҳамин орду рӯған коронавируса мекуштанд. Чӣ хел мекуштанд? Мегӯянд, ки ҳамин коронавирус сифедиву рӯғаниро дӯст. Бори дигар ин рӯзи модарон ба шумо муборак бошад. Сеҳатманд бошем, саломат бошем. Ман садқаи пичаи сафедат, оча, қурбони садои андалебат, оча. Сад раҳгузаре ба ту баробар нашавад, сад хешу табор ба ҷои модар нашавад. Ҳамеша сеҳатманд бошем, тансиҳату хонаобод бошем. Ҷашн муборак бошад.